сирри ҳақиқии миллиардерҳо Ҷефф Безос, Билл Гейтс ва Марк Цукерберг дар таърихи боишавиашон чӣ сир доранд? Ҳама мегӯянд, ки онҳо хеле боақл ва меҳнатдӯст ҳастанд, аммо ҳамаи ин суханҳо рост набудааст. Ман якчанд маълумотро аз твиттери англисзабон пайдо кардам. ҳама фикр мекунанд, ки Ҷефф Безос ширкати Амазонро дар гараж таъсис додааст. дуруст аст, аммо баъди 1 соли кории Ҷефф, падару модараш барои муфлис нашудани ширкати Амазон ба ӯ $245,573 додаанд. Ин сирри Безосро бисёриҳо намедонанд. Билл Гейтс ҳам ҳамин хел аст. ҳама мегӯянд, ки Гейтс дар ҷавониаш коллеҷро партофта барои сохтани орзуаш Microsoft рафтааст. Аммо як сир дорад. модари Гейтс президенти ширкати United Way буд ва ӯ ширкати IBM-ро хоҳиш мекунад, ки Гейтсро ба кор гиранд. агар Билл Гейтс модари сарватманд намедошт, мумкин ки ӯ ҳеҷ гоҳ роҳбари ширкати Microsoft намешуд. Марк Цукербергро ҳам ҳама мешиносанд. одамон фикр мекунанд, ки Марк пеш аз Фейсбукро сохтанаш як ҷавони камбаҳал буд, аммо ин хел нест. волидони Марк ҳам одамони пулдор буданд ва онҳо ӯро ба барномасози беҳтарин Дэвид Ньюман ба шогирдӣ гузошта буданд. Дэвид Ньюман ҳамаи дониши донистаашро ба Марк ёд медиҳад. барои таҳсил кардани Марк $57,000 пул сарф карда шуда буд. ҳамин тавр Цукерберг пеш аз ба коллеҷ дохил шудан аллакай забонҳои барномасозиро хуб медонист. баъди якчанд соли хониш дар коллеҷ ӯ идеяи Фейсбукро аз ҳамсабақонаш медуздад ва бо тезӣ саҳифаи Фейсбукро месозад. хуллас, агар таърихи муваффақияти миллиардерҳоро чуқуртар кобем, ҳатман ягон сир пайдо мешавад.